ассалому алайкум. хуш омадед ба сетевои компания Greenway Global. имрӯз мехоҳам дар бораи фарқияти ширкати Greenway-ро аз дигар компанияҳо нақл кунам. Системаи кории Greenway классикӣ буда, ҳар як шахс бе ягон таҷриба ба осонӣ метавонад ҳамкорӣ намояд. Регистратсияш бепул, маҳсулоташ ҳалол, натурални, экопродукт 100%, маош ҳармоҳа. Ин имконият дар Greenway Global буда ба қуллаи баланди бизнес баромадан мумкин. Ба зинаи мастер, лидер, грандмастер то автобонус баромада соҳиби хонаву автомобил хоҳад гардид. маҳсулотҳо аз ҷиҳати экологӣ тоза ва безхимикат буда, барои тозагӣ, зебогӣ ва саломатӣ истифода бурда мешавад. барои ҳамин аз шумоён ҳаракат, аз худованд баракат, иншоаллоҳ. ассалому алайкум. хуш омадед ба сетевои компания Greenway Global. имрӯз мехоҳам дар бораи фарқияти ширкати Greenway-ро аз дигар компанияҳо нақл кунам. Системаи кории Greenway классикӣ буда, ҳар як шахс бе ягон таҷриба ба осонӣ метавонад ҳамкорӣ намояд. Регистратсияш бепул, маҳсулоташ ҳалол, натурални, экопродукт 100%, маош ҳармоҳа. Ин имконият дар Greenway Global буда ба қуллаи баланди бизнес